духонагаи фурӯшӣ ҳамагӣ 330 000 сомонӣ, стяжкаи пол, монтажи барқ, шкатур, шпаклёвка ҳамаш қоидави кардагӣ аст. пад абои хона тайёр мебошад. 57 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои новостройка. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. суроғаи хонаро нишон медиҳем. хона дар шаҳри ваҳдат ҷойгир мебошад, назди стадиони марказӣ. аз ин тараф стансия роҳ ба сӯи калсивои ҳайкали модар ва дар ин ҷо худи стадиони марказӣ. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёре бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бино мана ҳамин тирезаҳои хонаи имрӯзамон мебошад. ва марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 57 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошона иборат мебошад. чӣ хеле ки дар аввали навор нишон додем, бино оли тайёр нест, лекин худи хона пад абой тайёр кардагӣ. хона дар назди стадиони марказӣ ҷойгир мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, мағозаҳо, боғчаи кӯдакона ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона ҳамагӣ 330 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас Дом Тиҷей дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, рекламаи босифат ва нархҳои дастрас. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасо мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.